евгений ройзман, раиси шаҳри екатеринбург, пас аз ширкат дар расми оғози таҳсил дар яке аз мактабҳои ин шаҳр ки дар он фарзандони бисёре аз муҳоҷирони тоҷик низ таҳсил мекунанд, навиштааст онҳо аз падаронашон дида беҳтар бо русӣ суҳбат мекунанд. шаҳри екатеринбург ва вилояти свердловск аз минтақаҳое ҳастанд ки шумори муҳоҷирони тоҷик дар он ҷо зиёд аст. танҳо тибқи нуфусшумории соли 2010 беш аз 111 000 тоҷикон муқими ин вилоят ҳастанд. шаҳрдори екатеринбург дар ин робита дар саҳифаи расмии худ дар шабакаи иҷтимоии фейсбук пас аз иштирок дар расми оғози таҳсил дар мактаби 149 ин шаҳр навиштааст. ройзман навиштааст имсол ба фарқ аз солҳои гузашта ки умдатан дар рӯзи оғози таҳсил аз литсею гимназияҳо дидан мекард, тасмим гирифт ва мактабе равад ки дар он ҷо 90% муҳассилин фарзандони муҳоҷирон тоҷик, узбак ва қирғиз ҳастанд. ройзман навиштааст ки дар ин мактаб намояндагони 25 халқу миллатҳо таҳсил мекунанд, аммо муноқиша дар миёни онҳо дида намешавад. дар идома шаҳрдор аз як муколамаи кӯтоҳаш бо як падари тоҷик навиштааст ки писари калонияш аллакай дар ин мактаб таҳсил мекунад ва духтараш ба синфи якум меравад. дар аксҳое ки хадамоти матбуоти шаҳрдори екатеринбург нашр кард, ройзман бо як куртаи оддӣ ва шими ҷинс бо муҳассилини ин мактаб суҳбат мекунад. зоҳиран либосҳои хоксоронаи шаҳрдор боис шудааст ки падари тоҷик ки одат кардааст раисонро бо шиму костюми гаронбаҳо бубинад, шаҳрдорро муаллими тарбияи ҷисмонӣ гумон кунад.